салому алайкум дӯстони азиз, ҳамкорони азиз. имрӯз дарси навбатии мо мебошад. Дарси навбатии мо дар мавзӯи бизнес бо ширкати Faberlic. ин мавзӯъро хуб гӯш кунед то охира, ҳамин омӯзиша то охираша тамошо кунед. ман максимала содда карда фаҳмондан ба ҳаракат мекунам. имрӯзанги мавзӯъ, яъне имрӯз мефаҳмонем ки чӣ хел шумо айнол метавонед ки аз нол бе сармоягузорӣ даромади хуб ба даст биёред. мақсад фарқ надорад шумо ҳозир дар хона шиштен, фарқ надорад гӯем ки сарфи назар аз он ки шумо ягон ҷо ба кор мекунед ё ки мехонед, донишҷӯ ҳастен, талабаи мактаб ҳастен, фарқ надорад шумо метавонед ки тариқи интернет кор карда, мисол амихел бизнеси худатона через интернет пеш баред. ҳамаашро содда карда фаҳмонда ба ҳаракат мекунам, барои ин ки ягон ҷои душворӣ, ягон ҷои қиинӣ надорад ва хеле бисёри одамо аз уҳдаи ҳамин корҳо баромада истодаанд. шумо бошед ҳамин омӯзишро хуб гӯш кунед, якчанд маротиба тамошо кунед, саволотон бошад, саволотонро нависен, обязательно нависен ва гӯем ки ҷои гӯем ки ягон изо кашидан ё ки шарм доштан тамоман дар кор нест. шумо бояд ки пурсен, бояд ки талаб карданро ёд гиред. агар ки шумо талаб накунед, напурсед, мо ягон чи барои шумо ёрдам карда наметавонем. баъдам бинед, мо бо шумо аллакай бисёр чизҳоро омӯхтем, яъне гӯем ки дар бораи лоиҳаи Faberlic Forever, дар бораи лоиҳаи мо аллакай шумо маълумот доред. дар бораи фарқи ширкати Faberlic аз дигар ширкатҳо чӣ фарқ дорад, шумо маълумот доред. анакунун дар бораи бизнес бо Faberlic мо бо шумо суҳбат мекунем. хоб барои даромади хуб ба даст овардан чӣ бояд кард, чӣ кор кардан дар кор? ба се қоидаи асосӣ риоя мекунед. се қоидаи асосӣ хуб гӯш кунед. агар ҳамин се қоидаи асосӣ ба риояи сахт кунед, иншоалло даромади хубба мебароед. якум, ин мо мағозамонро иваз мекунем, яъне ҳамаи ҳамун чизое ки ай магазин рафта мехарем, мисол магазин, супермаркетай фарқ надорад, айгуҷо мисол ки шампун, собун, зубной пастаю, духию, ҳамаи ҳамин чизои даркориро ай кадом магазин мехарем, ҳамун магазин дигар намерем. чизе ки даркорай бо телефони худ заказ мекунен, аз телефони худатон заказ мекунен, ҳамаша ба шумо компания доставка мекунад. яъне ки ин ҳам вақти шумоя эконом мекунад, ҳам пули шумоя бисёр эконом мекунад. барои чӣ? барои ин ки мана бинед, шумо гӯем ки магазин ба магазин рафтанатон шарт не, ягон маҳсулота кофта гаштанатон шарт не, вақтатон эконом мешавад. мисол хона ба шиштен ё ки ҷои кор ба шиштен, донишгоҳ ба шиштен, кӯча ба шиштен, мошин ба фарқ надорад. телефони худатонро мегирен, мисол чизе ки дар корай заказ мекунен, компания то офиса шумо ба доставка карда оварда мекунад. ва бисёр доставки мо тез аст, мисол нисбати дигар ширкатҳо мо ба бисёртар тез доставка мешавад. ҳафта ба 2-3 маротиба бор мебиёяд офисоба, 4 маротиба даже як хел ҷойоба. хоб баъдан шумо пули худатона бисёр эконом мекунед вақте ки мағозатона иваз мекунед. мисол чӣ хел мана магазин рафтем, гӯем ки харидорӣ кардем, чизои даркоритона харидорӣ кардем. шумо ба магазин чӣ, мисол ягон хел скидка мекунад? ба фикри ман ки ягон кас ягон хел ба шумо скидка, ягон падарка, хеле чизо неста. Faberlic ба постоянно скидкаҳо ай 20% сар мешавад, зиёд шуда рафта мегирад. 20-26%. як хел программа ҳаст, мисол вай гӯем ки 75% скидка, 70% распродажао мешавад, 90% скидкао мешавад ва ғайра. яъне бисёр пули шумо эконом мешавад хеле маҳсулото. барои ин ки охир нахоҳ мисол ҳамин чизои ай дигар ҷо харида истодем, акун аз ин ҷо не аз ин ҷо мехарем, барои ин ки инҷа ба шумо бизнес дорем. ба фикри ман қоидаи аввалин ба ҳамаи шумо фаҳмон аст. мо агар 3 сол 4 сол шуд агар ки кор кардеста бошем, мо барои як собун даже харидорӣ кардан магазин намерем. як хел вақто шавад агар ки редка, слишком редка мешавад ки барои як собун ё ки ягон чиз агар маҷбур шуда магазин наравем, ҳама вақт ай Faberlic бепул барои мо, барои ин ки мо кор карсодем, ҳамин фоидаи дуруни фоидаи мо ба бепулай қариб ки. хоб баъдан анакунун қоидаи дуюм, баъде ки мағозатон иваз кардан маҳсулота истифода бурда истоден, шумо просто чӣ кор мекунед? омӯзиш мегузаред. яъне омӯзиш, яъне ки корро омӯхтан дар кор карданро.
آموزش همش بی پول اینال ما همش همین خیلی یاد داده ایستادیم. شما با وقتی که کار را یاد گرفتین آموزش گذاشتین بعدا این یکم دوم قاعده چیزش خوب است آموزش آنلاین. یعنی مثال ما بسیار مجلس های هم آموزش های هم در آفیس ها میگذرانیم. منم وایبر دوشنبه با دیگر جای با ما همه وقت میگذرانیم و باز آنلاین شما یاد گرفته میتونین. مثال که یگانجا رفتن شما شرط نیست. مثال полный рост через интернет در وقت خالی شیشتا کار رو آموخته میتونین که این بهترین است. خیلی شرایط ها برای بیزنس کردن برای یگانجا کار کردن قریب که باور کنید یگانجا به نیست. جایی که نره مثلا یگانجا به خیلی امکانیت خیلی شرایط ها نیست. دوستان عزیز خود مثلا با فکر از تجربه خودتون میداره اگر یگانجا کار کردگی باشید. خب بعدا سوم قاعده علاقه همه چیزی که یاد گرفتین طریق اینترنت بعد که کار یاد گرفتین کار سر میکنه. کار سر میکنه چخیل کار رو через اینترنت علاقه سر میکنین. چیکار میکنین؟ رکلام میکنین محصولات های کمپانیا رکلام میکنین آدما دا امکانیات های کمپانیا میفهمونین هوشمندای کمپانیا دا اعضا میکنین. یعنی این سوم قاعده است و چیش خوب است بیزنسی ما یک چند طرفای خوبیش هم گفته میگذارم. یکم همین است که وقت خالی یعنی که ما با جدول کاری نیست. یعنی شما کدام وقتی که خالی داری همون وقت با کار کرده میتونید. مثلا در یک روز شما با از شما 2-3 ساعت طلب کرده میشود در یک روز و در همون وقت ها شما میتونید که کار کنین. ما با فرق نداره مثلا که شما کی کار میکنین سحری کار میکنین بعد عبید کار میکنین بگاهی شبانه گلانی شما هر روز همین بیزنس با 2-3 ساعت وقت جدا کنین بس عیناً هر روز و بعد شما با نتیجه میشود. اگر جدا نکنین یگان خیلی نتیجه نمیشود اگر که وقت جدا نکنین. خب بعدا درآمدی دائما افزایش یابنده. درآمد یعنی که من شما یگان جا کار با کی رفتین شما مثلا 1000 سومه یا که 2000 سومه چند سومه که شما با اویلی که نگفتم همون قایم میگیرین تمام. ما با باشه چند که خودتون اینجایی که بیزنس چند که خودتون خوب حرکت میکنه همینقدر درآمد شما افزایش یافته رفته میگیرد. از حرکت خودتون وابسته است. پروست کار کردن در کار حرکت کردن در کار. خداوند میگه از تو حرکت از من برکت. همین خیلی حرکت کردن گیرین کاراتون پر برکت شده رفته میگیرد. برای اینکه این خودی بیزنس همین خیلی است. مثلا شما حرکت میکنین برکت میشه و درآمد ما دائما افزایش مییابد و باز از یک طرف خوبش هست که درآمد ما با هر 21 روز در یک سال اهمیت در یک سال 18 مرتبه 18-19 مرتبه در یک سال شما درآمد میگیرین. پلوس اگر که نقص کار کنیم مکافات پولی های خیلی خوب کمپانی میتیاد شما ده مکافات پولی های خیلی خوب. یعنی که این مثلا تصور کنید یک جایی 12 بار اگر در یک سال معاش گیرین اینجا با شما 18 مرتبه با وقتش کتی فابریک پول میگذراند. مثلا در دوام 25 سال یگان بار خیلی نشده که حتی با 2-3 روز با معاش قبیدگی باشد. همین 21 روز گذشت سرازو از روزی گویم که ساعت 2-3 شب سرازو اوجه ویا میگذراند کمپانیا پول میگذراند. بهترین امکانیت خیلی امکانیت خود قریب یگان فیرما و با نیست گویم میشود. خب انا این درآمدهای همکارای ما شاگردان ما و غیره من ببینید همه هر خیل درآمد دارد. من شما باز یک چند درآمد خود را نشان میدم برای اینکه شما اهمیتیه. یک از 3000 سوم یک از 3500 سوم یک از گویم که قریب 5 گویم که 6000 سوم 49000 سوم و غیره. اهمیت درآمد چه خیلی است حاضر باز نشان داده میگیرم. هر خیل درآمد برای چی؟ برای اینکه همه هر خیل کار میکنه و از حرکت هر یک آدم وابستگی داره. چه گفتم درآمدی دائما افزایش یابنده. افزایش یابنده گفتم ما چه میگیم اگر که شما 2-3 سال هم که کار کنین و نکین حرکت نداشته باشین شما درآمد به نمیبرین. باید که حرکت خوب داشته باشین بعدا درآمد شما افزایش یافته رفته میگیرد. اینجا به من ببینید 2000 سومان 700 سومان من 1799 سومان و غیره. اهمیت مثال خیلی درآمد خو همه هر خیلی درآمد از حرکت هر یک آدم وابسته دارد. دیدین
дар 21 рӯз гӯем ки 1814 сомон, 2387 сомон ва ғайра. ва ман чӣ гуфтаням, вақте ки меҳнат мекунед дар ин компания, меҳнате ки мекунед ба ҳамун гӯем ки натиҷае ки мегирем ба ҳамун меҳнате ки карда истоден меарзад, даҳҳо маротиба меарзад. фақат меҳнати ҳалол кардан дар кор, кӯшиш кардан дар кор. ва ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам чӣ хел мо кор мекунем. акун бинед, ҳозир ман як видеоролик мемонам ки дар он ҷо ҳамкорои мо як ҷое як видеоролик кардем барои шумо ки чӣ хели натиҷа ба баромада, ки аввал гӯем ки чӣ хели буд, гӯем ки зиндагишон ҳозир мана чанд қадр даромад доранд, чӣ хел корашон сар кардаган, гуфта гузаштаган аз суханҳои худашон. ҳозир ҳама видеоролика мемонам, тамошо кунед ва баъдан суҳбатро давом мекунем. бисёр гӯем ки чӣ хел дар ин бизнес муваффақ шудан дар кор системаи кориро ба шумо мефаҳмонам. то охира ҳамин омӯзишро тамошо кунед. салом алейкум дӯстони азиз, шахсоне ки маро тамошо карда истодаед. Ман Абдулозза Фирӯз, яке аз топ лидери лоиҳаи Faberlic Forever ва яке аз старши директори ширкати Faberlic дар унвони кушода. пеш аз ширкати Faberlic ман донишҷӯ будам, дар донишгоҳи техникӣ мехондам. маро бачаи холам ба ширкат даъват кардак, омадем бизнеса сар кардем. ҳангоме ки ман омадаму бизнеса шурӯъ кардам, дар дастам якта яксона надоштам. ман худам аз шаҳри Роғун. писархолам аз ҳисоби худаш раҳпулӣ карда маро оварда бурд. барои ман якта каталог туҳфа кардан аз офис дар бораи бизнес фаҳмондам. ман бениҳоят хурсанд шудам, каталога гирифтам ва аз паи кор шудам. ҳамин айни ҳол 2.5 сол мешавад ки аз ана ҳамин лаҳзаҳои душвортарини зиндагӣ ман гузаштам. бениҳоят душвор буд, бениҳоят рӯзҳои сард аз сар гузарондем. ягон наздикони ман, ягон шахсоне ки дар бари ман буданд ба ман бовар надоштанд. маро доим аз роҳ мезаданду мегуфтанд ки ин барои ту нест, накун, намешавад. аммо бо дастгирии наставникон, бо мотиватсияву роҳнамоии наставникон ман ин бизнесро напартофтаму доим ба пеш ҳаракат мекардам ва ба худу ба мақсадҳои бузурги худ бовар доштам. рӯзое шуда буд ки зимистони сард буд ва ман ана ҳамин хел дар пойҳоям ана ҳамон кафшҳое ки зимистона аст набуд, абишни туфлӣ буд, мепӯшидам ва раҳпулӣ намеёфтам ки то ана ҳамон хобгоҳ рафта дар хобгоҳ биистам ва пиёда мерафтам то хобгоҳ дар сардии зимистон. то бегоҳа дар назди офис баромада листовка тақсим мекардам, одам даъват мекардам ва ҳамин хел шукри худу 2.5 сол гузашту ба натиҷаи олӣ баромадам ва айни ҳол даромади ман дар ширкати Faberlic ҳар моҳ аз 5 то 10 ҳазор сомонро ташкил медиҳад. ва мехоҳам барои тамоми шахсоне ки маро тамошо карда истодаанд гӯям ки дар зиндагӣ шумо соҳиби ҳамаи чиз мешавед, агар ки дута қонунро риоя кунед. якум, ҳеҷ гоҳ таслим нашавед ва дуюм, ба худ ва ба мақсади худ бовар дошта бошед. саломату сарбаланду муваффақу комёб бошед. ман ба шумо бовар дорам, шумо метавонед. салому алейкум дӯстони азиз, ҳамкорони азиз. номи Юсуфҷон Тухтарназаров, яке аз директорини ширкати Faberlic ва иштирокчии лоиҳаи Faberlic Forever мебошам. то ба ширкати Faberlic омадам, ман танҳо мактабхон будам, яъне дар ягон ҷо кор намекардам, дар ягон фирма, дар ягон ҷой гӯем ки кор накардагам, танҳо мактабхон будам, дар мактаб мехондам ва гӯем ки ҳангоме ки ман ба ширкати Faberlic гӯем ки тасодуфан омадам, бо ҳаваси хуб, бо як гӯем ки ғайрати хуб ба ин ширкат омадам ва ҳангоми омаданам ман ягон чизро намефаҳмидам, ягон чизро намедонистам, ягон таҷриба, ягон гӯем ки дар бораи ин бизнес ягон саводе надоштам. ва аммо оҳиста оҳиста масалан омӯхта, ёд гирифта, оҳиста оҳиста ба натиҷаҳо баромадем ва имрӯз бошад ҳамроҳи модарам якҷоя кор мекунем. офиси худамро дар шаҳри Турсузуду кушодем ва даромади имрӯзаи мо ҳозир бошад аз 5 то 10 ва аз инда зиёд, дар як моҳ аз 5 то 10 ҳазор сомон ва аз инда зиёд сомониро ташкил медиҳад. барои ҳамин хуб ҳаракат кунем, кӯшиш кунем, ҳамаш мешавад. шарт нест ки масалан шумо ҳамин корро фаҳмида баъд гӯем ки ба ин кор биёед. вақте ки омадед шумо ҳамашро дар ин кор бепул гӯем ки аз таҷрибаи мо ёд мегиред ва ҳамаи шумо бурдбориҳо ва ба ҳаракати кор
و унвоҳои баландтарини ширкати Faberlic-ро орзумандам. Саломату сарбаланд бошед. салом алайкум дӯстони азиз, Мусоиф Абубакр ҳастам, яке аз топ лидерони проекти Faberlic Forever, ки ин проект дар Осиё миёна номери 1 аст ва ман дар командаи международни директорони ширкат Ҷафарова Фарангиз ва Азизов Алишер мешавам. манам пеш аз Faberlic обични зиндагӣ мисли қариб 90% мардум доштам, мактаб ва донишгоҳ хатм кардам, аммо ман ба ширкат омадам 2015, ҳамагӣ дар кисам 3 сомонӣ буд. худованда шукр, ки ман амин роҳа тай кардам ва имрӯз то 18 000 сомонӣ аз тарафи ширкат даромади пулӣ мегирам. ҳамаш қонунӣ стажи корӣ меравад, дар оянда ҳамин хел ба пенсия ҳам мешавад баромадан. аммо нафароне ки мехоҳанд ки ҳамин хел даромаддора гиранд, дар муддати кӯтоҳ проекти Faberlic Forever ҳамавақт омода аст ки бо шумо ҳамкорӣ кунад. муваффақият, баракати кор. ҳамаи шуморо интизорем. салом алейкум гурӯҳи беҳтарин, гурӯҳи Faberlic Forever. ки мега ки Faberlic да кор қинай, ки мега ки инсон мо кор кардан наметонем, ин гапҳо дурӯғай, ин гапҳо дар кор нест. фақат сабр кунам. сабр ин меваи беҳишт, сабр ин меваи беҳишт. мо дар давоми 21 рӯз бахшиш ки мо аз сабабе ки картаи виза доштем аз терминал гирифта натонистем, мо рафтем аз банк оиси худро гирифтем, бо ҳамроҳи оилаамон марамат бинем оиси мо. дар давоми 21 рӯз оиси мо гузашт 11500 сомонӣ ба пеш, Faberlic ба пеш. Нагем ки Faberlic намешава, мешидай ку, ина мо гирифтем ку, ягон ҷои чашмбандиш нест, мо гирифтем ку, мешидай. шумо ҳам метонед, шумо ҳам ба ин мақсадо расед, шумо ҳам оиликои зиёд гиред. Амин. Baby, break my heart, give me all you got. Don't ask why, don't be shy, shy, shy. Is it love or lust? I can't get enough. Don't ask why. Всем огромный привет, дорогие коллеги. Дорогой проект Faberlic Forever. Вот я снял свою первую накопленную зарплату в компании Faberlic. Завтра сниму еще столько же. Так что работайте, рекрутируйте и получайте зарплату. Всем Faberlic Forever! биёед анакунун дар бораи он ки барои ба даромадҳои чунин баромадан, барои ба натиҷаҳои чунин баромадан чӣ хел кор кардан лозим нишон медиҳам. яъне ки вақте ки шумо корро оғоз мекунед, мисол реклама мекунед, одамои аъзо мекунед, команда мекунед ва ғайра, шумо дар асоси маркетинг план ҳар 21 рӯз даромад мегиред, дар асоси ҳамин маркетинг плани ширкати Faberlic. яъне қадами аввалин закази худро фармоиш медиҳед, омӯзишҳоро мегузаред, мақсад ёд мегиред. خب این مارکتینگ پلانی Faberlic است. مارکتینگ پلان شرکت Faberlic میباشد که در اساسی آن همین مارکتینگ پلان شما درآمد میگیرید. یعنی تو که آدم با درجه دیرکتور نرسید، این مارکتینگ پلان تو درجه دیرکتور بینید، کنسولتانت، ستارشی کنسولتانت نویسندگی و دیرکتور آمدگی. یعنی این تو درجه دیرکتور این درآمدهای کمانده شما میباشد. این بالها یعنی تو که آدم دیرکتور نشد، او در اساس همین مارکتینگ پلان درآمد میگیرد و بعد مقصد مثال ای 100 بال سر میکنیم، یعنی که مثالی 100 بال رو میبیارم، گویم که من مثلا گویم شما کار رو آغاز کردین، آدمای رجیستراسیون کار کردین، آهسته آهسته کمانده کار کردین،
ва гӯем ки одамое ки шумо аъзо кардем ба лоиҳа мисол овардем лоиҳаи Faberlic Forever ба онҳо якташ гӯем 10 балл дуташ мисол 10 баллӣ кардан якташ 30 балл заказ зад шумо 50 балл заказ заден ва обши агар ҷамъ кунем 100 балл мешавад балли худи шумо кати мисол 10 20 30 балли онҳо ва 50 балли шумо яъне ҳамаи баллҳои гурӯҳ баллҳое ки шумо худатонам кардагин ҳамин балли гурӯҳ ба дохил мешавад шумо мешавед 100 балла яъне 3% ба мебароем мисоли 200 балл гӯем ана инҷа ба аллакай система меравад аҳамияти ҳозир ман шумо ба система кати нишон медиҳам то ба коркунитон осон шавад мана мисол шумо ба шартне бисёр одам ёфтан бисёр хеле меҳнат кардан шумо гӯем ки 3 одами кормекардагӣ меёбед 3 одами асосӣ кормекардагӣ худатон кати 4 та мешавад ва гӯем ки масалан вақте ки онҳо баям ёд метиҳем 50 балл кардана онҳоям 50 балли заказ мезананд аллакай ин мешавад 200 балл мешавад ва шумо гӯем ки ба шумо мешавед старши консультант чӣ хеле ки мебинед 200 балл ба 80 сомон даромад хоб ин фақат саршавиша якумин қадамҳои бизнеси шумо якумин қадамҳои бизнеси шумо мебошад баъдан чӣ хел ҳисоб мекунем мисоли ҳисоб кардан нархи 1 балл барои Тоҷикистон нархи 1 балл 6 сомону 6 дирам аҳамияте барои ки даромади худамон ҳисоб карда тонем мисол ҳозир метавонед даже калкулятора гирен ҳисоб кунед мана масалан гӯем 100 балл зарб мезанем ба нархи 1 балл 6 сомону 6 дирам зарб мезанем 3% ба мешавад 19 сому 80 дирам чӣ хеле ки дар ҳамон маркетинг план нишон додагӣ ровно амиқа меброяд бинед мисол чӣ хеле ки нишон додагӣ 100 балл 19 сому 80 дирам ан амихел меброяд 200 балл ам ан амихел ҳамашро як хел ҳисоб мекунем фақат фоизаш иваз мешавад мана масалан гӯем барои гӯем ки 100 балл агар ки 3% шумо гирем барои 200 балл аллакай 6% мегирем фақат фоизаш кати фарқ мекунанд тамом дигар ягон фарқият надорад дар ҳисоб кардан акун худатон 2000 балла ҳисоб кунед агар ки кати командатон 2000 балл ҷамъ кунед чанд қадр даромад командатон ба мебиёяд ҳамина ҳисоб карданатон дар кор яъне инҷа ба бояд фаҳмем ки даромадҳое ки шумо инҷа ба мегирем даромадҳое ки дар ҳамин маркетинг план нишон дода шудагӣ мана гӯем ки 350 1000 1500 4500 ино ҳамаш даромади як худи шумо не ино даромади команда яъне ки даромади командаи шумо яъне ин чӣ хеле мана масалан гӯем ки шумо гӯем 3000 балл кардем 4554 сомон пул команда ба омад ва дар дуруни ҳамин 3000 балл гӯем ягон одамотон 100 балл кардагӣ вай ба ҳамин пул вай ба 20 сум мегузарад мондагӣ шумо ба ягон одамотон 200 балл кардагӣ вай ба 80 сум мегузарад мондагӣ шумо ба яъне ки ҳамин хел ҳисоб кардан дар кор ҳисоб кардани ёд гирифтан дар кор хоб ана кунун шумо чӣ кор мекунед ҳамин 3 одамда кора конкретно ёд метиҳед 3 одами кор мекардагида как нада кора ёд метиҳед баъдан ҳамин 3 одаме ки шумо даъват кардем кори шумоя такрор мекунанд ҳар якташ сетаги одам мебиёранд одамои кор мекардагӣ ваоям меёванд мебиёранд ана кунун чӣ мешавад аллакай 13 одам дар командаи шумо худатон 3 дона одам овардем ҳар якташон сетаги одам оварданд ва обши шумо худатон катин 13 одам мешавад ҳар якташ агар 50 баллӣ кунад чанд балл мешавад 650 балл мешавад агар ки худатонам ҳисоб карда бироед шумо аллакай мешавед лидер 9% мешавед хоб ана кунун бинед ҳамин одамои шумо кори шумоя такрор кардан мегиранд ҳамин одамои 3 одаме ки шумо ёфтед сетаги одам мебиёранд ва ё баям конкретно кора ёд метиҳанд бизнеса ёд метиҳанд омӯзишҳои роӣ мекунанд вақте ки ёд гирифтанд онҳоам кори онҳоро такрор мекунанд сетаги одам регистратсия мекунанд аҳамияти чӣ хел команда худаш зиёд шуда рафта мегирад ҳар якташон сетаги одам ки регистратсия карданд обши шумо кати мешавад 31 одам 31 одам 50 балли аллакай 1550 балл шумо мешавед витси директор яъне ки 15% мешавед ай мана ин маркетинг план тамошо кунед чӣ хел
мана аз 1500 балл сар карда ин мешавад витсе директор. шумо звани витсе директорда мебуроед. ана михел ин команда ном дорад, яъне команда кати якҷоя кор карда ном дорад, ки кати командатон кор карда якҷоя пешравӣ карда истодаед. хоб ана кунун аҳамияте ҳар яке ҳамин одамо сетаги одам мебиёранд, боз яъне ки кори онҳоро такрор мекунанд, сетаги одам мебиёранд ва общи шумо кати ҳама кати мешавад 85 одам. агар ки 85 одам 50 балли заказ занад, ин аллакай мешавад 4250 балл. шумо аллакай мешавед директор, яъне ки 23% мешавед. аҳамияти ин званияи директор ин 3000 балл. 3000 балл аз шумо бошад 4000 балл. ай 4000 балл зиёд кардед. аҳамияти ин барои чӣ ман инҷа ба гӯем ки звания директор гуфта нависидам, барои он ки ай ҳамин 85 одам на мумкин ки на ҳамаш кор мекунад, ягонташ бизнеса мепартояд, ягонташ заказ зада наметавонад, ягонташ бо ягон сабабо кор карда наметавонад. барои ҳамин плюс минус гӯем ки 4000 балл зиёд нест, 3000 балл ҳам ки шавад, шумо мешавед директор. ба фикри ман фаҳмидед, на? яъне ай ҳамин 85 одам ҳамашон 50 балли накунад, ҳамин 4250 балл ровна нашавадам, плюс минус где-то 3000 балл мешавад, шумо мешавед компания фабрик ба директор. даромади шумо тахминан ай 3500 сомон 4000 сомон мешавад ва ғайр аз ин вақте ки шумо званиятонро маҳкам мекунед, ай компания 8000 сомони мукофотпулӣ мегиред. ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам мукофотпулиҳои званияро. хоб мана бинед, ҳозир ман видеоро майдатар мекунам. хоб бинедтон, мана ин маркетинг план барои директоро. яъне вақте ки шумо директор мешавед, званиятонро маҳкам мекунед, шумо ба компания метиҳад квалификатсиони бонус 85 сомонӣ. 85 сомонӣ ва намихел рафта мегира. вақте ки серебряный директор мешавед, мегирен 16000 сомонӣ ва ҳамихел рафта мегира. ҳозир чӣ хел звания кушодара нишон медиҳам. мана масалан гӯем ки одамое ки шумо аъзо кардем, аз ҳамин одамое ки шумо ба кор даъват кардем, ёд додем, агар ки дудтоаш ба мисли шумо директор шаванд, кор карда директор шаванд, дудтоаш компания ба шумо, яъне ки ғайр аз мана ин дудта директор аҳамияте дудтоаш мана директор шудана, одамое ки шумо даъват карда будед ва ғайр аз ҳамин 2 нафар шумо боз 1500 балл фарқият доред бо ягон одам дорем ки одамои шумо ғайр аз ин одамо боз 1500 балла доред, шумо мешавед серебряный директор. серебряный директор мешавед ва даромади серебряный директор ай 4500 то 12000 сомонӣ аст. яъне ки барои чӣ як даромади аниқ нест? барои он ки ҳамаш аз ҳамин вобаста ки чӣ хел шумо команда месозед. мисол шоҳаҳои шумо, мана ин шоҳаҳо чанд қадаре ки зиёд ҳастанд, ҳамин қадр даромад зиёд мешавад. хоб анакун бинед, мана инҷа ба мана нишон додагиай количество 23% первого уровня. маънош ҳаминае ки ду навистаги ку, маънош ҳаминае ки агар ки шумо дудта директор дошта бошед, яъне ки мана дудта директор агар ки дошта бошед, шумо мешавед серебряный директор, 16000 сомонӣ мегиред. агар ки сета директор дошта бошед, мешавед золотой директор. бирин серебряный баъд золотой директор. золотой директор аз дараҷаи золотой директор сар карда, боз ба ҳар хел давлатҳо аз ҳисоби ширкати фабрик ҳар сол ба ягон давлат дамгирӣ меравед. ҳар сол бепул рафту омад, хӯрдан ва ғайра ҳамаш гӯем ки бепул аз ҳисоби ширкат мешавад. вақте ки золотой директор мешавед, боз 24000 сомонӣ мукофотпулӣ мегиред. рубиновый директор, ин аллакай 4 директор, яъне ки 4 директор ки мебуроред, шумо мешавед рубиновый директор 33000 сомонӣ мегиред. бриллиантовый директор 6 вақте ки 6 директор буровардед, мисол 6 директор тарбия кардем, шумо мешавед бриллиантовый директор.
аҳамиятен чанқе ки директорои шумо зиёд ҳастанд, чанқе ки шумо бисёртар одамота ёрдам мекунед ки ба худашон боварӣ пайдо кунанду ҳамин бизнеста муваффақ шаванду соҳиби як чиз шаванд, шумо ҳаминқадар худатон пешравӣ мекунед. ин беҳад як бизнеси ҳамин хеле аҷоиб аст ва аҳамиятен дар ҳамин қадр гӯем ки дар мукофотпулиҳо ва даромадҳо зиёд шуда рафтан мегирад. боз аз ҳар як директоротон компания ҳар каталог шумо ба директор пулӣ метиҳад, директорский бонус метиҳад. ҳар каталог ҳар 21 рӯз вақте ки директор доред, аз ҳар як директоротон бо компания шумо ба бисёр даромадҳои хуб метиҳад, 5% метиҳад. ва ҳамин хел кор мекунем ки ин кор яъне ки чӣ хеле ки мебинем мо тарафдори пешравии шумо ҳастем. чанқе ки шумо пешравӣ мекунед, ҳамин қадар лоиҳаи мо ҳам ҳамин қадар гӯем ки бизнес мо пешравӣ мекунад. барои ҳамин хуб ҳамин бизнесро сахт қапен ва аз пушти ҳамин бизнес шавен дӯстони азиз, барои он ки бисёр фоидаҳои хуб аз таҷрибаи худам мегӯям ки ҳар як меҳнате ки инҷа мекунем дар ояндаям ҳозир баям оянда баям беҳад хуб меарзад барои меҳнатое ки мекунем иншоаллоҳ. мо ба шумо ҳама вақт боварӣ дорем, мо шуморо кӯмак мекунем бо шарте ки шумо худатон ҳаракат дошта бошед, худатон пешравӣ карданро хоҳед. кай мефаҳмем ки шумо пешравӣ карда мехоҳед вақте ки шумо хаб намешинеду постоянно савол метиҳед, постоянно ҳаракат мекунед, як чи таҷриба мекунед, як кор мекунед, ҳамин хел маълум аст ки одам як завқ дораду як кор кардан мехоҳад. ҳамин хели одамо мо сахт дастгирӣ мекунем, кӯмак мекунем. ба шумо баракати кор ва ҳамеша хушбахт бошед ва ба шумо унвонҳои баландтарини ширкати Faberlic-ро орзумандам. Саломату сарбаланд бошед.